Ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали Али. Ҳазор омад калом барои дастгириётон. Чӣ хеле ки медонед дар канал мо бозӣ сар додагем. Дар бозимон 55 та призай бародари азиз, 2 та шоҳ-ҷоизай. Номерои Супербанк WhatsApp меброя, карта ба номи Ҳамзай бародари азиз. Нархи билетиш 200 рублай. Чектона сохранит кунед, дар WhatsApp роӣ кунед бародари азиз, билет дар шумо автоматӣ мерава. ва бародари азиз, ирӯз хостам ки як хабара дар тамоми мардуми муҳоҷир расонам ки чӣ хеле ки медонистанд ки дар Тоҷикистон қонун ромад ки кадом ки симкарташа ба қайд намегирад хомӯш карда мешавад. Ҳамира бо фармони вазорати алоқа 1 соли дига продалит кардан, яъне зиёд кардан. Шумо метавонед ки 1 соли дига симкартатона истифода барен дар Федератсияи Россия бошен, баъд ба ватан баргаштаву асай на ба он компаниҳое ки асай кадом компания ки симкартаи шумо боша Мегафон, Вавилон, TCL, кадомиш ки боша рафта ба қайд гирем бародари азиз. ҳазор омад калом барои дастгириётон. Хабарои нав ба нава ҳар рӯза аз канали Али интизор бошем бародари азиз. Ман шумода ҳар рӯза хабарои нав ба нава пешкаш мекунам. ҳазор омад калом барои дастгириётон.